Холаҷон, вақте ки ман айби хунӣ медорам ку, шумо бигӯед, ки ай, Талабшо омад. Инам гап сини якам. Як си рафтем. Ай, Талабшо омад. Ассалому алайкум. Алайкум ассалом. Ҳозир айса анҷа рафтан гира каҷамше суҳбат чанд каметони дур бес. Запись ихи. Акамам ҳастем, апамон? Ҳамамон ҳастем? Рафтем. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Холаҷон, чӣ хел шумо? На, саломатӣ хуб? Ана ин гулҳои зебо барои шумо. Саломат бошед. Хеле бигӯед. Вай, қадар гулҳои зебо. Вай, қадар гулҳои зебо. Ва ман маъқул шуд. Хеле ҳамон маъқул шуд. Ташаккури зиёд. Ана ин ширинӣ барои акам. Мисли ҳамин гулҳо ҳама вақт шукуфон, зебо, ҷавон боше, холаҷон, ва акам ҳама вақт барои шумо мисли ҳамин қаннодиҳо ширин бошанд. Ташаккур барои интизорӣ. Бинандагони азиз, салому алайкум. Ҳоло дар Амрико соат 12 шаб аст, вале аз рӯи маслиҳати мо ҳамин лаҳза ният кардем, ки бо ҳам якҷоя барнома кунем. Дуруст аст? Ак, хола, бигӯ, ки марҳамат, чинед, Талабшо. Марҳамат, марҳамат, чинед, Талабшо. Не, хеле бигӯ: Талабшоҷон, марҳамат, чинед. Талабшоҷон, марҳамат, чинед. Раҳмат, холаҷон, раҳмат, ташаккури зиёд, ташаккури зиёд. Ин чой ба фикра барои ман. Барои шумо, барои шумо. Булар ман ки. Акаҷон, ака, камтарак вай кунед, шӯхию ханда хеле. Кадом шамолу паро шуморо инҷа ҳозир шуда, шумо фаҳмиде? Ҳунари шуморо мо аз Тоҷикистон, аз ватани азиз чанд сол дурам ки будем, дар бораи шумо маълумотҳои зиёд доштем, аз ҳунари шумо шинос будем. Вақте фаҳмидем, ки шумо Амрико омадед, мо чӣ хел бо шумо во нахӯрем, чӣ хел мо ҳунари шуморо ба мардум нишон надем, ин маҳсулотро чӣ хел мо тезтарак нафурӯшем, ки ай дарди сари амино халос шад. Мақсад, иқа бораи вазбинаи Тоҷикистон барои фурӯш оварде, як кас намехарад. Акос. Барои тамошо овардем. Барои ай тамошо бигӯя, ки ба айби тамошо мондана бефараж иде, токара тамошо. Анами ҳолати шӯхида тавақ бағалта случайно гӯё дасти. Не, ҳозир гап ташкил мекунем. Вай, холаҷон, мақсади гап, ки иқа бугу тамошо мондем, намёраву дар выставка мондем, бас яка фурӯшем шон. Мо барои фурӯш овардем, барои тамошо. Қасери шидагием, ай тамошо. Бози дара чӣ гуфте, яка пешоз гирифте манако, гуфте, ки вай, амиҷа дар Тоҷикистон хуб буд, камкам мефурӯхтем, иҷа ҳеҷ кала мехарам. Чигала фақат ҳамин, бовар кун, фақат тамошо мекунам. Яхе сообщение мекунам, мегӯм: «Е, бародар, шумо сообщение чӣ дар кор? Рақам задам, марҳамат, шумо тавақ дар кор, шумо тавақ бигӣ, сообщение чӣ дар кор?» Фақат сообщение, таъриф, ягон фоида надорад. Вай мекунад, гудок рӯй мекунад, бовар кун, дар долларам гудок рӯй мекунад, сообщение мекунад. Е, бародару, мегӯм. Анаки яташ бихара. Анака озин аи устала стула наи хеле мемонем, ки оператормон роҳат шида битонад. Марҳамат, муҳтарам наворбардор, шумо як тавре бишинед, ки хеле ҳамара дида шавад. Агар манам дар кадр набошам, дур шинед. Манам ҳастам дар кадр, метавонед, ки дур шинед. Не, убеса ширни акла. Давай, рафтем. Удобный ҳаст, ка ҳамамон ҳастем дар кадр. Ака, намешинед дига, ака. Як шай. Шай дароз оварде дига. Ҳамун ширинӣ қати тавақ камтар маҳкам кардиста. Акама қати тавақ ҳарча бида поён омад. Не, тавақшам. Тавақа бигирен, ширинира монем. На, бош. Сафеда. Анака, ай салом сар мекунем кӯтоҳ. Акак, акаҷон, нигаҳ кунед, ман мехоҳам, ки салом, бинандагони азиз, шумо мегӯед, ки салом, ҳамватанони муқими Амрико. Даретон мегиред шумо, холаҷон. Акнун мо бо маҳсулотҳои ҳунаримон ба Ню-Йорк омадем. Кане бигӯ, метавонед гуфта? Акнун мо бо маҳсулотҳои маҳсулотҳои ҳунаримон. Акнун мо бо маҳсулотҳои ҳунариамон ба Ню-Йорк омадем. Ба Ню-Йорк омадем ё ба Амрико? Ака, Амрико гуфта ки кас шумо Ню-Йорк, мақсад, мардума бигӯянд, ки шумо дар Ню-Йорке. Акнун мо бо маҳсулотҳои бо ҳунарӣ маҳсулотҳои ҳунарии худ ба Ню-Йорк омадем. Ина биқи гап. Анака, нигаҳ кунед, холаҷон, дастана яхе мемонед. Ака, яке ман салом додам, дигар ман салом дод. Шумо вақте мега, ки акнун мо бо маҳсулотҳои ҳунаримон, эълам мекунед, ки меғалтад. Вой, ба кама давом. Ба и мегем, ба давом шуд, мегем. Шумо дуртарак бигиред. Биё тезтар, акаҷон, ки вақт нест. Саломи ман, шумо саломи худтон медонед. Салом ба ҳамватанони муқими Амрико, ин гапаи шумо. Акнун мо Акнун мо бо маҳсулотҳои ҳунариямон бо маҳсулоти ҳунарии худ ба Ню-Йорк омадем. Баланди хушрӯ гап занем. Ҳамон ҳастем дар калаи. Кадом вақт эла мекунам? Ба байни Акнун мо худозар мо не, гаптонро бигед. Омадем ба Хушрӯ. Пардош. Телаш кунем. Як, ду, се. Салом, бинандагони азиз. Охи, пауза накунӣ, ака, гуфтам. Сразу бе пауза. Салом, ҳамватанони азиз. Эй, бахш. Салом, бинандагони азиз. Салом, ҳамватанони муқими Амрико. Акнун мо бо маҳсулотҳои ҳунарии худ ба Ню-Йорк омадем. Ой, ой, Хола, ин қад сохта чапа кардӣ. Хеле шид, нағалт. Рӯи рост ба дасти телаш кардӣ. Рӯи рост. Чӣ хеле бояд кунам? Рӯи рост телаш кардӣ. Охе, нағалтӣ. Айса, это қапида бесте. Қапида бесте. Ин таб қапи гап зане. Ин таб қапи гап зане, ка дастон меғалтам. Ман ғалтонда наметавонам. Не, оз их қапи дигар мекунем стила. Ин ахе. Ин ахе. Са, акнун мо ба сар кунем. Я лавак замони буғал. Не, лавак намекунем, ки дигар тари барои ки сохта бад кард. Ин ахе. Ҳаш ба гапа гӯя, дастат ғалтӣ. Гӯ ки ҳаш ба гапа. Ак, эхлик. Не, Салом. Иҷа холии бад безе баланд моншам, лавтар монашам. Лав дамон шо, ам даст қати хуш омаде бугу, даст қати бирасон. Натарсен, аки, таваккалаш ба. Хуш омаде бугу, даст Сохта. Кантар лавтар. Биё, холаҷон, айса, реста. Кантар лав мумкин. Шианам. Салом, аввал кунем хеле. Салом, акнун мо бо маҳсулотҳои ҳунарии худ ба Ню-Йорк омадем. Хола. Пои холам да кадр. Боз сохта кардӣ. Чӣ намекунам? А? Мешава, охе. Ҳамин табаки даст қати. Ол бес росто, ака Ҷамшед, росто. Инам та бардорош ами ами салом гуфтан, дами болои стол бизан, аки, барои ки тария сохтаи бад кардистай холаҷон. Аниқ. Ин митар, холаҷон, ина, ин митар. Нигаҳ. Ул дуртарак биста, холаҷон. Салом. Акнун мо бо маҳсулотҳои ҳунариамон ба Ню-Йорк омадем. Ай, марда ғалти гуфтаам хе. Ин қаба давом метим риска. Биё, холаҷон, риска. Акнун мо Салом, акнун мо бо маҳсулотҳои ҳунарии худ ба Ню-Йорк омадем. Бо нашид. Наход чапа кунем ита боша. Мара гӯш кунем, ман Хайд, сценарийро алиш кун. нашикастам. Я бори дигар, тамом, шид нашид, тамом. Резко, холаҷон, биё, айса. Я бори дигар. Акнун мо салом. Салом, акнун мо бо маҳсулотҳои ҳунарии худ ба Ню-Йорк омадем. Ана, тоғри, ту зур, зур шид, зур шид, зур шид, зур шид. Оператор, оператор гап зади. Усто қариб ай теза бупара. Қабул неиш, қабул хай, балеш қабул. Ки давом гап, резко, холаҷон, давоми гап. Тамом, бас, дигар намеғалтонем. Тамом, меш қабул. Ҳозир медонӣ чӣ меге? Ой, мардак, ба фикрам ки шикаст. Гапи шумо. Эй, занак, ай даҳум этаж парто намешавад. Рекламаи не, рекламаи качествои талабҳои шумо. Эй, занак, ай даҳум этаж партоиш намешканад. Ё бо чормағзи тозаву бо чанори тоза сохта шуда. Агар Тайёра ё. Ва бо камкам шӯхӣ хуш кард. Бо камкам гапҳои шӯхӣ хуш кард. Тарафи камера. Ами нимколак ғалтид, ами қага нигаҳ кунед, холаҷон. Дар камера нигоҳ кунед. Ғалтид, иқа ғалтид, кам тарак боло кунед, ғалтид. Ой, мардак, ба фикрам тавақ шикаст. Тавақ. Тарси як. Ай шавҳартон тарси, барои ки ҳунарманди асосӣ акамон ку, устои асосӣ. Ака гӯё ки тавақ кафид, гӯё кафида, шумо тарсиде. Тарафи акам. Аввал камера нигоҳ кунед, иқа ғалтид. Мардак, ба фикрам ки тавақ шикаст. Не, не, таваққои усто ай даҳум 15 метраш биғалта, ҳеч барош намезана. И ҳама қоқ шудага, и қадар километрро омада, ай куҷо мекафа и? Ҳеч барош намезана. Ба қувват ана, акаҷон? Ҳамаш ба қувват. Бо чӯби чӣ сохта шудаган, акаҷон? Чормағзам ва ёшини зардакош чанориам. Чанорӣ ба қувват, акаҷон, ё чормағз? Ҳардуш хуба, сахтишда чанор сахта. Ҳа, чанор сахта. Он чормағзи агар биғалта, агар нимкула бошад, мешкана, бизан дар сари зону, мешкана, агар зони ба қувват бошад. Шик. Бардошт кунад. Раҳмат. Анака барнома чӣ мекунем? Настроени холамози гӯё вайрон шид ку, гӯё ки зиқ шудан, тава ғалтид. Ака, ин каса бояд шумо чӣ хел хурсанд кунем, шиноме барномаро сар кунем. Э, занак, садқаи сарадам я тавақ, охи ай хидмонам пулш додагия ё ки пулш не. Садқаи сарат як тавақ занад, Парвона. Барои як тавақ зиқ шиди занад. Садта садтаҳо кафидага, устод буромадага. Садқаи сар О, ин садқаи сарат охи ҳеҷ гап не, ҷони одам набуда, шумо зинда бошед. Ана, ой мардак, шумо маро хурсанд кардед. О, мардак, шуморо хурсанд кардед, қариб дилам кафида. Холаҷон, марҳамат, шинед акнун. Усто розӣ, усто хурсанд. Шинед, марҳамат, янгаҷон. Раҳмат, раҳмат. Як гила бу бикард, тарсут мебуроям. Бале, акнун барномаро давом медиҳем ва аслан барномаро сар мекунем. Бинандагони азиз, ҳамватанони муқими Амрико, усто Мираҳмад ҳунарманде, ки дар чандин намоишҳои байналмилалӣ ва ватанӣ иштирок карданд, маҳсули дасти ин кас дар тамоми гӯшаҳои ватани азизамон Тоҷикистон ба маррази тамошо гузошта шуданд ва маҳсулотҳои ин кас дар чандин давлатҳои хориҷа мавриди тамошои мардум қарор гирифтанд. Мухлиси ҳаводорони хеле зиёд доранд. Ҳунаршон ҳунари аҷдодӣ аст, ҳунари тоза аст, ҳунаре ки пур аз меҳнат аст. Имрӯз бо ҳамин маҳсулотҳои зебояшон ба Амрико, аниқтараш ба шаҳри Ню-Йорк омадаанд. Ҳоло дар ҳамин ҷо зиндагӣ доранд ва ин ҳунарманди бисёр ҳам шинохтаву касбӣ имрӯз ниёз доранд ба дастгирии ҳамаи шумо, ҳамватанони азиз, тоҷикистониёни муҳтарами Амрико. Усто Мираҳмад бисёр хоҳиш доранд, ки аз ҳамватанон дастгирӣ бошад, ҳамин маҳсулотҳои ҳунариро зудтар бифурӯшанд, чунки тоза ба тоза омадан хеле аз ҳисоби финанс, аз ҳисоби иқтисодӣ камтарак мушкилиҳои вай доранд. Хоҷагидорӣ инҷо пули иҷораи хона аст, хурду хӯрок аст. Ин кампиру мӯйсафеде, ки дар зиндагӣ ин қадар меҳнату ҳаракат кардан, имрӯз омаданд ва танҳо ҳастанд ҳарду. Бовар кунед, имрӯзҳо аз ҳисоби маблағ, аз ҳисоби вай бисёр танқисӣ кашида истодаанд. Бисёр ниёз доранд, ки ҳамватанони мо каме ҳам бошад дастгирӣ кунанд, аз маҳсулоташон каме харидорӣ кунанд. Дуруст, акаҷон? Бале, ин ҳамин ҳунарҳоро мо меҳнат, заҳматҳои бисёр кашида омадагием. 25 сол мо хизмат дар халқ будем. То ҳами Амрико, то ҳама ҷои ҳами дунёда таваққӯи мо рафтагиа. Ина икара таваққӯро бо худ мо гирифтем, қатимон овардем. Дар ҳама ҷо хариданд, ҳами Америка ҳами нахаридест. Америкада чӣ каде ки ҳами нахаридесиян. Мардум сахтанд. Мардум беҳад мара қоил кардесиян, ки дар ҳақиқат сахт шида рафтесиян. Ин хел нашаве шумо. Ҳам қамурда. Мурдае шидиян, ки бовар ки агар э бача ҳамун пулаям мебуда, як рӯза мехӯре. О, ида бишне, сарҷам қати ёру рафиқу хеш таворо душман та биём, меги қадиам душман доштӣ мешид дар сари тавар. Мардум намефаҳманд ира. Рост, рост, ака. Бовар кунеда ина. Ҳамин аввал дар доллар доллар гуфтӣ ку, мегӯм, ки ҳамиёро оли бо 1000 доллар нагӯй, барои ҳеҷ ҳеҷ ка нахаридеста. Нархош набура кам. Э, дархош ҳама барноме, худо қасам, ма бепулам метем. Ҳама одаме ки мисоли гап вай дора ку, ниёз дорад. Ниёз дора, Ябо. конкретно. Ябор ҳами хел таваққӯро пеш съёмка кунем, биём. Ҳол я барам хи карда карда пеш аками Раҳмат бура биё. Гап задан мегирад. О, стоп накун, стоп. Акам гап. Э, акаҷон. Ҳамин. Инами ҳозир амир как раз гуфти, ака, как раз съёмка шуд. Аками Раҳматҷон, як бор ҳамин хел нархошон бигӣ, ки бинандаҳои ман зиёд ҳастанд, уно бифаҳманд, ки ҳамино чанд суми ҳастанд. Мана аз ҳамин сар кунем, нами чанд. Тамошоҷон, аку ҳамин тамошош бепулай. Ҳа. Тамошош бепулай. Музей мери, музейда тамошо мекунӣ, пул медиҳӣ. Мо ина рекламаи худат хати мебурорем, бовар ки ягон тиша нархам намегӣ, ба фикр. Худо хоҳад, мефурӯшем шон, акаҷон. Биё, акаҷон, нархошон ге, инами калон. Нархошон Калон. Инами калона якум ге чанд суми, акаҷон? Ини калон 1000 сум мегем, 1000 суми доллари, ҳами дар ҳами ватани худмон ҳамун хай. 1000 доллар. Ина ҳами ози биё, ягон харидор боша, ма арзон метиҳем ша. 1000 доллар. Ани болош чи, акаҷон, миёнаш? Боло дар ҳами Тоҷикистони худмон 500 сум нарх дорад. 500 сомонӣ? Дар ин дараҷаш нест. 500 доллар ё 500 сомонӣ? 500 сомонӣ ай. Ина биёям 100 суми ҳами американский битиям, мо ҳам. 100 доллар бигем, наиш, акаҷон. Ҳамаш ҳам бигем, ки мардум бифаҳманд. 100 доллар. Ана ки ина ёш, акаҷон, ё шурбохӯрака? Ба шурбо ба маза, на? Ана миё чанд сумиян, акаҷон, шурбохӯрако? Медонам, медонам, осон нест, акаҷон, медонам. 30 доллар, доллар хати бигем, ки мардум фаҳманд. 30 доллари, значит. Иёш барои чи, холаҷон, зверобой, чака? Иё чанд сумия, акаҷон? 10 доллар, 15 доллар, бинанда. Ина чанд доллар, акаҷон? Ина 150 сум, 150 доллар. О, ин калонтараи 100 доллар гуфтем. Ҳам харидор боша, мо метиҳем ҳамонро, чанде ки дилш мега. Талабшоҷон. Аки, нигаҳ кунед, бинандагони азиз, ман ба бинандагон чӣ гуфтан мехоҳам. Нигаҳ кунед, ки аз 10-15 доллар сар шуд, 10-15 доллар, ана 25-30 доллар, мана ё 100 долларӣ бигем, а 150 то 100 доллари, наи дараҷаш. Ана ё чи, акаҷон? Не, тагаш 50 доллар. Инаи базет, ани чанд сум, акаҷон? 150 доллар. Тайёр вай буда, хеле тунукаки хубай. Ана и, дӯстои азиз, 1000 доллар буда. Калони барои чанд нафар қуртобда? 15-20 одам да басай. Вай 10 одам, вай чанд сум, ака? Ай, 200 доллар арзон буда. И аки моро бепул намебиёранд иқа маҳсулотро. Бовар кун, агар гуфти гапо ки ягон кас бепул суханта мегирифта. Гуфтаи мардак. Гуфтаи мардак. Гуфтаи мардак, о, мега кухи мардои горо шуд. Хайр, ҳамватанони азизи Амрико, аз ҳамаи шумо на танҳо хоҳиш, илтимос ҳам мекунам, шахсан худи ман ба подписчикон, мухлисони азизам, ки дар Амрико касе ки бошад. Ҳозир ман худам яке аз нафароне мешавам, ки аз ягон нафаре, аз ягон тои ин харидорӣ мекунам ва аз ҳамаи шумо хоҳишу илтиҷо мекунам, ки чӣ қадаре тонед, ҳамон мувофиқи ҷайби кисатон, гуфти гапо, мувофиқи ҳамон маблағи кисатон, ягон чизак, ягон чизак аз ҳами акаи Мираҳмад харидорӣ кунед, ки ҳамино нав омадагиан, пули иҷораи хонашон қимат, инҷа хурду хӯрок, кор кардан дар ин сину сол инода бисёр қин аст. Ва телефоношон ҳоз дар ҳамин видеое ки барнома дорам, ман дар ҳамин ҷо телефоношонро мемонам, занг занед. Гуфти худам, барои тамошо не, илтимос, бугӯ, барои харидан занг занед. Ҳамин ама барои шумо, бовар кунед, овардам, чанд одам мешиносам, мисол бурад. Иқағамон нате, бугӯ, ака, бигӯ ки иқағамон нате, бигӯ ки иқағамон нате, сообщение ва тамошо кунем. Бачаҳо, ҳамин мардуми барои харидан бугӯ, занг бизанед. Ҳамиёра барои харидан мара занг бизанед, барои нархишу, барои тамошо. Тамошои. Бисёр ғамон нате, бугӯ ки сари худам. Бовар кунед, агар дар инҷа ман намедонам, шумо чӣ қадр тоқат кардед дар инҷа, ман худам нав омадагӣ, бовар кунед, агар сар намебардорада, ҳами занг мезанед, биёед, бинед, нарх напурсед, ҳами дар ку шумо бепул ҳам метим тунам. Ши, тамом. Анака ки барномаро ҷамъбаст мекунем, хайрхуш мекунем, ки холаҷоноз дар вақти хайрхуш ман ягон гап мегӯм, шумо гӯед, ки мардак, як тавақ ба талабшура туҳфа кунем, дастовез хати омада бо барнома кад соат 12-и шаб, шумо ихе мегӯед. Баъд шумо ака бигӯед, ки занак хафа, занак хафа наша, камтарак саростимаи, бигӯ, хеле бигӯед, занак хафа наша, камтарак саростимаи. Баъд шумо гӯед, хола, ки барои чӣ? Баъд шумо мегӯяд, ка меравад, ки омон ами барномаш ку чӣ фоида метиҳад? Ягон кас ай барнома ягон талабона мехарад ку, бинем, ягон фоида те, баъд туҳфаш мекунем. Аки иҷа шӯхӣ мекунем барои шоҳи ку. Аки шова. Не, не, холаҷон, ман мехарам падарка, не, барои барнома мегӯям, аҷоиб шава, аҷоиб шава. Холаҷон, тавақ капе, инам тавақи ғалтидага. Не, барои талабшо бу гап надорам, хизматои тип дар. Не, охи, акаҷон, оз таъриф кунем, барои ки барнома хеле интерес мешавад, барои шавқовар шидани барнома таъриф накунем. Холаҷон, ноз када хел тавақа бардоред, бигӯ, ки мардакҷон, не, шишта ака. Фарқ надорам. Бисёр баъд рӯтона тарафи марда накунед, ки камера да той ами кам тараф. Мардакҷон, ами тавақа барои талабшо туҳфа кунем, 12-и шаб омад, барнома кард, бо дастовез овардааст. Аками раҳмат, гапи шумо як бор такрор кунем: занак хафа наша, камтарак сиростимай. Не, ами гап, занак хафа наша, ака, ҳурмат, занак хафа наша, камтарак саростимай. Дар мусулмонгарӣ. Дар мусулмонгарӣ. О, занак хафа наша, камтарак саросимаи дар мусулмонгарӣ. Кумон ҳами барнома чӣ фоида метиҳад? Ба метемиш туҳфа, охи ҳами барномаш ки фоида тиҳад, он тавақ калона метемиш. Ҳамчун шахс. Бинандагони азиз, мо дар ҳамин ҷо хайру хуш мекунем, вақти шуморо зиёд намегирем ва умедвор ҳастем, ки шумо ҳамроҳи мо якҷоя акаи Мираҳмад ва холаи азизро дастгирӣ мекунем. Бале, ҷон. Мардакҷон. Баландтара, хушрӯ, ноз, Баландтара. табассум, баландтара, табассум кунед, холаҷон, ханда. Мардакҷон. Чун. Намешавад ки як таваққа барои Талабшоҷон туҳфа кунем? Набинем, соати 12 шаб ки Саросима бад шудест. Бо дастовез овард. Бо дастовез. Омадям, бо дастовези гули хушрӯ овардям. Охи, занакҷон, саросимаи бад шидӣ. Не, тари не, занак хаф, занак хафа наша, занак хафа наша. Дар мусулмонгарӣ камтарак саросимаш неста, амихакаҷон, занак хафа наша. Занак хафа наша, саросимаи бад шидӣ. Дар мусулмонгарӣ. Дар мусулмонгарӣ туғри намеояд. Ес, ҳамин реклама ҳамин мардак бигзара, ку ягон тавақша бихарам, ман ҳамин мардака бепул метиҳим шав. Туҳфа. Туҳфа аймо, ёдоварӣ, бале. Беҳтарин. Бигӯ ки Талабшаҷон, ман мехостум, ки хуҷаин мардакай устод. Шумо да пеши муед, вақти гап задани мо хиёлам шерафта. Не, не. Хай, бугу, Акмал. бугу, ки ба Талабшаҷон, хафа нашера, ака хуҷаин, усто, устои калон акатона. Талабшоҷон, хафа нашаи, бачам, аку усто, хуҷаини калон мардак чизе камон. Тамом, ака, ман умедвор ҳастам, ки ҳамин барномаи мо як сабаб мешавад, ҳамаи ин маҳсулотҳоро шумо хеле зуд ҳамаша мефурӯшед, дар ахир якташа барои ман мемонед туҳфа. Талабшоҷон, як хоҳиши дигар. Ҳамин қад чорабинӣ ва ё мешавад ку, дар дастгоҳи худонам мебиёянд, баъд ҳунарҳои мардумӣ нишон медиҳанд, ҳамин дигар давлатҳо ҳастанд, куҷа бисёрам ҳамин чорабиниҳо дар мешавад, ҳамон намоишҳое ки аз тарафи Тоҷикистони худмон, аз сафорат мешавад ку, ҳамонро як пешниҳод кунед, ҳамира бигиранд ва ё ҳама вақт дар корай. Бале, мана ҳамин видеоро мебинад ку ҳама. Ин ҳаминро ҳамаша бигиранд. Хай, мо ҳам инсоне, мегузарем, ҳеҷ гап не. Мо ҳамин қадар границаҳоро гузаштем, омадем, нахо барои ду тавақ гузашт накунем. бале бале Барои фоидаи халқи худмон, барои миллати худмон, обрӯи тоҷикои худмон мешавад. Бовар кунед, ин қадар таваққа намебиёранд ва ё ай Душанбе. Ман ҳамин видеоро дидам, ман фикр мекунам, ки ҳамин як фоли нек мешавад, як сабаби хуб мешавад. Вақти шуморо зиёд намегирем, хайру хуш мекунем. Хуш омадем. Мо гуфти гапое ки вай русо ки прощаться не будем. Тезтара бобо мехӯрем. Бобо бехир, худо насиб карда бошад ба шумо муваффақиятҳои нав ба нав, на барномаҳои нав, вақти хуш, хурсандӣ қатӣ, ҳама вақт сарбаланд бошед. Шуморам, акаҷон, умртон дароз бошад, холаҷон, умртон дароз бошад ва чӣ мегӯянд, ҳама вақт баракат ёбед ҳамин касботон.